дар қароргоҳи созмони милали муттаҳид дар шаҳри ню-йорки иёлоти муттаҳидаи амрико чорабинии сатҳи баланд таҳти унвони як ҷаҳон, як бозӣ, як ҳадаф футбол ҳамчун омили пешбурди солимии равонӣ ва некӯҳаволии ҷавонон баргузор гардид. ҳамоиш бо ибтикори намояндаи доимии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди созмони милали муттаҳид ва дар ҳамкорӣ бо дафтари созмони милали муттаҳид оид ба масъалаҳои ҷавонон ва президенти федератсияи футбол муҳтарам Рустами Эмомалӣ баргузор шуда ба нақши футбол дар таҳкими солимии равонӣ ва некӯҳаволии ҷавонон бахшида шуд. дар чорабинии президенти фифа Ҷани Инфантино, намояндагони давлатҳои узви созмони милали муттаҳид, роҳбарони созмонҳои байналмилалии ҷавонон, варзишгарон, намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ ва бахши хусусӣ иштирок карданд. ноиби якуми президенти федератсияи футболи Тоҷикистон Хуршед Мирзо зимни суханронии худ таъкид кард, ки футбол танҳо як намуди варзиш нест, балки забони умуми башарист, ки мардумро сарфи назар аз марзу фарҳанг ва забон муттаҳид месозад. ба гуфтаи ӯ Тоҷикистон футболро на танҳо ҳамчун рақобати варзишӣ, балки ҳамчун воситаи муассири таҳкими некӯаҳволии ҷавонон, фарогирии иҷтимоӣ ва рушди ҷомеаҳо истифода мебарад. ӯ инчунин аз дастгириҳои пайвастаи фифа ва конфедератсияи футболи Осиё дар самти рушди инфраструктураи футбол, футболи оммавӣ, наврасон ва бонувон дар Тоҷикистон ёдовар шуда, ба ташаббуси президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ оид ба эълони 25 май рӯзи ҷаҳонии футбол ишора кард. ин ташаббус соли гузашта бо қабули қатномаи маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид амалӣ гардида, аҳамияти футболро ҳамчун василаи таҳкими сулҳ, ҳамкорӣ ва рушди устувор эътироф намуд. дар дораи чорабинӣ инчунин видеои маъракаи Тубро ба каси дигар ирсол намо, ки дар ҳамкорӣ бо Федератсияи футболи Тоҷикистон ва ЮНИСЕФ омода шудааст, муаррифӣ гардид. ҳадафи ин маърака баланд бардоштани сатҳи огоҳии ҷомеа оид ба аҳамияти солимии равонии кӯдакон ва ҷавонон тавассути нерӯи футбол мебошад. ҳамоиш дар арафаи бозии ниҳоии ҷоми ҷаҳон 2026 баргузор гардида, бори дигар собит кард, ки Тоҷикистон метавонад дар радифи кишварҳои абарқудрати сайёра саҳми муносиби худро дар таҳкими футболи комили ҷомеа ва рушди арзишҳои инсондӯстона тавассути футбол гузорад.